ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар назди автовокзал ҷойгир аст. аз ин тараф қараболо донишгоҳи тиббӣ, дар ин ҷо бошад чойхонаи сайёҳ, ин сохмони маркази савдо, ин бошад бинои автовокзал ва рост роҳ ба сӯи профсоюз якачинор. хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар қафои чойхонаи сайёҳ ҷойгир аст, назди мактаби 92. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо мактаби 92, ин бошад боғчаи кӯдакона садиқ ва худи бинои истиқоматӣ. аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 10 ошёнаш ҷойгир аст. ворид мешавад. ин ҷо ҷои зинабони дӯстони азиз ва дар дохили бино дута лифт аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар 10 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона қисман бо чизучорааш фурӯхта мешавад, бо таъмири нав таъмин аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунем. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони гиромӣ, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳраваз дӯстони азиз, чӣ қадр ки мебинед, роҳрави калон. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳамом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб, дар дохилаш боз як дигар ҳамом аст. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона ва дар ин ҷо бошад ошхона. аз ҳоҷатхона ва ҳамом шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳамом дӯстони азиз, системаи вентилятсия ҳаст, кор мекунад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. ва дар дохили ҳуҷраи хоб боз як дигар ҳамоми иловагӣ ҳаст. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона дӯстони азиз. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони гиромӣ. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. дар назди худи бино бошад мактаби 92, ман ҳамин мактаб аст. дар ин ҷо бошад сохмони як боғчаи кӯдакона рафта ҳисоб. сохмон ба этмом расидагӣ фақат як корҳои таъмири мондаги дӯстони азиз. дар назди бино мактаб, боғчаи кӯдакона, якчанд дигар мактаб ва боғчаи кӯдакона, масҷидо, бозорчаҳо, ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. хулас минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. маъна ҳамин бошад, маъна ҳамин бино, ин бинои пайкар аст. ин бошад биноҳои профсоюз, биноҳои 16 ошёнагаи сабз. хулас минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. ва ин бошад ошхона. хона дӯстони азиз қисман бо чизучорааш фурӯхта мешавад. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад дӯстони азиз 705 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотиррасо мекунем ки канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.